ҳами қапризо ҳам қарозикришҳое доранд ки ҳама ира фош намекунанд. хитон кор бидроин гуфтаесам ку маҷбурӣ нест бифор регистратсия ки нафорад бигӯ ки не апамада маъқул нашне ки ман боварӣ дорам вақте ки одам регистратсия шид дигар намехоҳад ширкат биромадан. Фабели ки ҳозир дар ҷаҳон номери якай дигар ширкатҳо нао биромадистанд. Апай Дигилҷон зани 53 сола ҳай баробар ба чин модари мане ки кор мекуна чанд ҳазор шогирд дора бо ойлики солонаш дар як сол 18-19 бор ойлик мегира. 21 рӯз пас ойлик мегира. Дар киҷо хеле ойлик мегирен? Ай 14 сола то 100 сола метавонем ки кор кунем. Фарқ надорад шумо дар Тоҷикистон дар Россия хитон дегем ки ман Россия бирам ба карта Сбербанк мегирам, Тоҷикистон биём ба карта тоҷикӣ. Барои ҳамқа ин шанси бриллиантира дӯстони азиз ай даст наден. Оли кор кунам мегӯям апаҷон ҳазор раҳмат. Афсус ки мо дер кор диромадем. Бигӯ апа бисёр